дастаи мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашғолии варзиш таҳти роҳбарии мураббӣ Зайниддин Раҳимов ғолиби марҳилаи ниҳоии чемпионати Тоҷикистон миёни футболбозони то 12 сола гардид. дар марҳилаи ниҳоӣ қаҳрамони Тоҷикистон миёни футболбозони то 12 сола 9 даста аз вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳру ноҳияи Тобеи Ҷумҳурӣ ва шаҳри Душанбе иштирок намуданд. Дастаҳо сараввал ба ду гурӯҳ тақсим гардиданд. аз рӯи натиҷагирии марҳилаи гурӯҳӣ аз ҳар гурӯҳ ду дастаи беҳтарин ба даври нимниҳоӣ баромаданд ва муборизаро барои медалҳо идома доданд. дар рӯзи охири мусобиқа вохӯриҳои ҳалкунанда барпо гардиданд. дар бозӣ барои ба даст овардани мақоми сеюми ифтихорӣ дастаи солори мактаби махсуси варзиши захирои олимпӣ аз дастаи Истиқлол қавитар баромад. ин вохӯрӣ бо ҳисоби 2-1 ба анҷом расид. дар вохӯрии ниҳоии қаҳрамонии Тоҷикистон миёни кӯдакони то 12 сола дастаҳои мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашғолии варзиш ва Суғд як андари майдони рақобат шуданд. дидори футболбозони навра аз оғоз то анҷом ҷолибу диданӣ сурат гирифта ба суди футболбозони мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашғолии варзиш ба анҷом расид. вақти асосии вохӯрии мазкур бо ҳисоби 1-1 хотима ёфт. дар задани силсила зарбаҳои пеналти футболбозони мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашғолии варзиш маҳорати воло нишон доданд ва бо ҳисоби 3-1 пирӯзӣ ба даст оварданд. пас аз анҷоми вохӯрии ниҳоӣ маросими ҷоизасупории чемпионати Тоҷикистон миёни кӯдакони то 12 сола баргузор гардид. дар маросими ҷанббастии чемпионат дабири кулли Федератсияи футболи Тоҷикистон Фурқат Ахмеҷонов, директори лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон Увайдо Давлатбеков, сарвони якачини мамлакат Аҳтам Назаров ва дигар меҳмонону мураббиён иштирок намуданд. аз ҷониби кумитаи тадорукот як қатор аз бозингарон бо ҷоизаҳои инфиродӣ қадрдонӣ шуданд. аз он ҷумла Тимур Мансуров аз ҳайати дастаи Истиқлол, Абубакр Раҳимов аз ҳайати дастаи Солор, Билол Аюбов аз дастаи Суғд-1 ва Раҳматулло Раҷабов аз мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашғолии варзиш дар ҳайати дастаҳои хеш беҳтарин бозингар дониста шуданд. Иброҳим Ҳабибов аз дастаи Истиқлол бо 7 гол беҳтарин нишонзани мусобиқа гардид. ҷоизаи беҳтарин бозингари чемпионат насиби футболбози мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашғолии варзиш Абдулло Маҳмадҷонов гардид. ба ҳайати бозингарон ва ситоди мураббиёни дастаи солори мактаби махсуси варзиши захирои олимпӣ медалҳои биринҷӣ тақдим шуд. футболбозони дастаи Суғд-1 бо нишонҳои нуқра қадрдонӣ шуданд. номам Билол. мо полуфиналда биромадем ва солоро буридем ва ба финал ба РШВСМ ба пеналти бой додем. дар оянда кӯшиш мекунем ки қаҳрамони Тоҷикистон шавем. ба қаҳрамони Тоҷикистон дар соли 2022 футболбозони то 12 солаи мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашғолии варзиш дар баробари медалҳои тилло инчунин ҷоми мусобиқа тақдим гардид. ман Шамсия Муҳаммадамин бозингари мактаби олии ҷумҳуриявии варзиши олӣ мебошам ва мо имрӯз дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ якумро ишғол кардем ва бозии мо хеле бо дастаи Суғд хеле мушкил гузашт ва мо ҳамаи кореро ки тонистем ба анҷом расонидем ва мо ба мақсади худ расидем, ҷои якумро ишғол кардем.